Чизе мекунем, намекунем, ба хотири ватан, барои давлати, миллат, барои дини мумини. Саломат бош. Ина, бародарои азиз, қолино полностью ҳамаш уноҷа, пакет макет, ҳамаи чизое барои ҳамин сохтмона полный тайёр кардем. Ина, полностью ҳамаро ҷамъ кардем, кати бародаро полный ҷобаҷо. Саломат боше. Як ҷон сипос барои шумо, барои бародарои мо, ки имсол ина Ҷамъгир кардем ба гиҷора, ба шаҳри Егоровска, ба он масҷиди даргирундагӣ. Иншоалло, то нола қариб ҳамҷа 1 миллион чанд қашид бор қариб. Хулоса, аз ин ҷамъо ҷамъ роӣ кардем аз ҳисоби бародаро. Ягон кас вложить сум накарда, а ягон ҷо мо карта намудем, наовардем. Ҳамаи боре ки дар ҳама ҷа дидесем, ҳамашон, дӯстони азиз, ин ҳадя дар роҳи Худо аст. Ин яъне ки барои ҳами сохтумони масҷид аст. Ин ҳамаи сохтумони ҳами агар масҷид ба анҷом расад, ҳам чанд мусулмоне ки дар ҳамунҷа намоз мехонанд, на танҳо намоз хондан, як ҳамун гирду гӯшаи ҳамун ҷамоата обод мекунанд, зебо мегирад, зебо мегардад. Ба ҳамин хотир касоне ки дастгирӣ карданд, Худо ҷазои хайршон диҳад. Хай, акнун Аллоҳ худаш огоҳ аст, ӯ медонад, ки Аллоҳ худаш дар Қуръон гуфтааст, ки ман мукофотдиҳанда ман ҳастам, ҷазодиҳанда ман ҳастам. Мукофоти ҳар хайркунанда дар дасти Парвардигор аст. Ки аз 1 миллион зиёдтар рубл маҳсулоти сохтмонӣ аст. Албатта, барои як 20 ҳазор бурдан, 10 ҳазор бурдан қадар дигар, масалан, ҳар кас ҳиммат надорад. Пур аст миллиардерҳо, пур аст миллионер, ҳичи нест. Садта, ҳазорта, миллионта масҷид ҳастанд, ки имони комил дар кор аст, ларзиши қалб дар кор аст аз ҷониби Худо, ки ира дард кунад инсон. Алло баракат, хуш омадед шуморо. Як чиза хотиррасон мекунам, ака, дохир, ки бародарои азиз, апаву хоҳаро, дар ҷои фарқ надорад, ҳамин кори хайри савоби ҷорияро мебинед, илтимос, саҳмгузор бошед. Фарқ нест, дар ватани азизай, дар обкушоиай, обканиай, роҳсозиай, фарқ нест, савоби ҷория то рӯзе ки ҳамин замин ҳаст, дар номаи аъмоли шумо мерасад. Ҳамин ояра чӯбзан. Дуо мекунем дар ҳаққи муҳоҷиро, бародаро, рафиқо кардем, ки дар ҳаминҷа саҳми хуш гузошта, ҳаки аҷрай садақаи ҷория меган. То рӯзе ки дунё ҳаст, номнавис шида рафтан мегирад дар номаи аъмол. Доктор, шумо дам раҳмат барои сабто, шумо дам садақаи ҷория мерасад, барои ки шумо сабт кардем, ягон наворо бо ягон ҷо мумкин Мебинанд, дига бачаҳо ҳавасманд мешаванд оянда Мо миннат мекунем. Чорум, панҷум масҷид як дар тарафи рафтаро кардем, аммо баъзан ин нигаҳ накарда, алҳамдулилла, дар ватанам даст мо расида шуда, ҷоҳое ки дар кор масҷиди кпк аз роҳҳо карда шуда, хуб аст. Ина, бародарои азиз, апаву хоҳаро, ба розигии Худованд чизои масҷида полностью ҷамъ кардем: тахта, смент, шпаклёвка, клей, краска, у пушта чӣ ном дора, қолин, ҳамааш, мех, болт, гайкав, ҳамаи чиза ина бор кардем. Иншоалло, бо мебарем дар масҷид, дар соҳибои масҷид меспорем. Аз барои Аллоҳ полностью чӣ мекунем. Ака Бобоҷон, чӣ гуфтанӣ? Салому алейкум, дӯстони азиз. Иншоаллоҳ, дуюм масҷид аст, сеюм масҷид аст, чор масҷид сохта шудем, ин чорум шаҳр дар шаҳри город Егоровский. Полный материала харидем, алҳамдулилла, дар маблағи калон бародарон хайр кардан будем. Ай кисаму ягон сум надодем, ай шуморам надодем, я ба хотири Худо бародарон ҷамъгир кардем. Мерем, месупорем. И ягон сбору чиз ҷамъ шидагӣ нест, ира фақат ҳамаи бародарои хайрхоҳ, соҳибкоро ҳамаш ҷамъ Суме карда. ки ҷамъ шидам, 200 ё 300 ҳазор там картошчон соҳибем. Алло баракат. Зинда бошем, бародарои азиз. Ина полностью ҳамаш иншолло ба ҷову макон, ба соҳибоша меравса. Дар ҳаққи ҳамаи мардуми тоҷик, ҳамаи мардуми мусалмон дуо мекунанд, иншолло, ҳар одами.